ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Марҳамат доингои новинка бо сангчои хамелеон. Бинем бо гулои фасон распродажа када пешниҳод мекунем. Духтаро ино 100 сомон 3 метр шайнам хес санги хамелеон кати. Касе ки мисол опт мегира бо арзон мешан ино. Ира бинен чӣ хел гулакои хушрӯ доранд. Ҳамаш доингои ғавсошай. Мана ягонташ простой нест, ҳамаш ғавси хушрӯ бадна. Диден чӣ хел гулои хушрӯ омадагай. Гулош ҳам аҷоиботай. Духтаро касе ки омаданияй пеш диданияй биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 7 дарвоза подвал 2 қатор. Мана 7 дарвоза биёен подвал 2 қатор. Шумо агар наёфтен суроғара марҳамат метавонен ки нависем бо машмуда мефаҳмонам. Ина бинен духтаро чӣ хел хушрӯане. аҷоибот рангоша бинен чӣ қадar рангои сочни фасони хушрӯ. Нава духтаро иглора бинен чӣ хел гулакои хушрӯ. Ҳама ино новинкаян. Инчунин беҳад фасон анаи новинка. Ази будак навор доштем духтаро. Бо пафтор омад. Духтарако биёен магазинмон бо айпеш ҳамаша бибинен. Марҳамат ба ҳазур тамошо кунен, баъдан интихоб кунен. Ана бо гули майдатар касе ки хоҳишманд буд марҳамат ина мегилам хуш ручаяй айпеш сангчадор марҳамат бозори Корвон тарафи Тилобозор 7 дарвоза мана подвал 2 қатор 4 таранги хушрӯ доштаям 4 таранги фасон доштай духтарако. Ина бинен даиҷа чӣ хел бисёрай азу гуло бо пафторна бо шумода мо пешниҳод мекунем то ин ки тавонен дархост карда. Ина ази гулоам ина гулош вели хушрӯ и фиолетови фасонакай ай пеш ина савзиш ина фиолетовиш. Мана и гула хушрӯ харидан ази бо омад бисёртар ҳо ина иди рангай ази салатвиам ҳастая у зарда нишон надодем. Мана анамра ба фикрам нишон надодем. Ина хулоса ҳамаш гулои фасон. Кадомаш дар кор меша духтарако сурат гирифта мада партоен ма дастафкара фаҳмонам. А касе ки омаданияй марҳамат биёен анамин аз пеш бохтон бинену интихоб кунен. Касе ки мисол чанта мегира бо арзон мешава.